Ферула, ферула ин робии мо, шири камол. Не ки як Тоҷикистоно худи шири камол 17 намудаш мешавад. Дар рӯи замин 180 намуди ферула ҳаст. Ҳамина вақте ки давраи советӣ ба ҳафт одам гирифта кори илмӣ карданд, исбот карданд, ки рака нест мекунад, вирусҳои нест мекунад, иммунитета баланд мекунад, припадки нест мекунад. Ман ҳамина бурда истеҳсолоташа Россия мондам. Якум маротиба сырьё, маҳсулоте бурдам. Институти питания чандин солҳо Россия корҳои илмӣ гузашт. Мана ҳозир мо як миқдор овардагӣ, якум масъалаи ценовой политикашам гап мезанам, барое ки ин бозор. Мана ҳамина ҳозир инҷо нархи оптовый мо 80 сомон, Ӯзбекистон ба 200 сомон, Қазоқистон ба 300 сомон, 35 доллар. Як мардак аз ман се бор харид аз Ветнам, 3000 долларӣ бурда, ҳар якта ҳамин 200 доллар фурӯхт. Ҳар якташа инаша. Ман гуфтам: «Чӣ ба қимат мефурӯшӣ? Кори ту чӣ?» Гуфт: «Ин касали рака назм мекунад». Ман гап занам, ки ин касали рака назм мекунад, 20 доллар месад, одамо бовар намекунанд. Чӣ қад чизи қимат харид, подсознание шумо. Мана ҳозир одамое ки бурумда рафтан, пул надодем, пул медоданд, дарс мешиштанд, то охириша гӯш мекарданд. Ана бинам, таъсираш ҳама хелин. Мана ҳозир ғонча як мардак се лаборатория рафта, пурсупори 2 моҳ хурд, гепатит С нест. Гепатитҳои нест мекунад, ВИЧ, СПИДа нест мекунад, вируса нест мекунад. Хош, мана инаш замш, доктор Тоҳирӣ. Ин минерал, мо санги замш мегӯем, медонед, то ҳамито бозорҳо мефурӯшанд. Якум хизмати ман кардагӣ, ман ҳамин санга бурда Академияи фанҳои Россия ба спектральный анализ кардам. Таркибаш ба 65-та макро, микроэлемент ҳаст: тилло, нуқра, калий, калсий, алюминий, селен, ҳамаи ҳамин чизҳое дорад. Хош, ба ина касалҳои добровольный, одамои хоҳишманд кораи илмӣ бурдан ва ё хӯрдан, нақ шуданд гашта, ва ё мо тавсия карданд, ки ҳамина шумо истеҳсолоташ монед. Ҳозир ҳамин истеҳсолоти монде, масалан, захми меъда, язва, геморрой, кровотечение, киста, ҳамаи ҳамина нест мекунад. Хош, замч, значит, киста барои чи об мегирад, қоқ карда мепартод. Аксар гинекологи шаҳри Душанбе ҳамин истифода карда, ки мастопатия, миома, ҳамин опухоли касаломана. Самиҷон Расулов, медонед, Панҷакент, профессор, мудири кафедри, вай корҳои илмӣ бурданд, касалои основной мастопатию миома бизанакун. Ҳаминҳо нақш шуда барафт, лекин шумо бояд информатсия нест. Ман як бор овардам, дорухона инҷа ба додам. Инҷа супориши президент ҳаст, Минздрав ки дастгирӣ кунед соҳибкора. Бо номи доруҳои мана нависондаги, ягон дорухона нест заинтересована, ҳисси миллӣ нест. Овардам, додам аптеки калони баромади Панҷакенда. Тасаввурот нест. Духтуро баъзан ду бор, се бор духтурои инҷа, Айниба, ҳама ҷо. Яке одамои баақл мефаҳмад, духтуро намепурсад, дига худаш мерад, мегирад, ёфта, худаш худашо назм мекунад.